ассалому алайкум дӯстони азиз шунавандагони канали Мадинатиҷӣ. Хуш омадед ба канали мо. Ба канали мо обуна шавед то аз дигар видеоҳои мо бохабар бошед. Нахустин зан генерал президент ба Барно Саидвализода рутбаи генералӣ дод. Саидвализода Барно Саиднабӣ нахустин зан дар 30 соли соҳиби истиқлолии Тоҷикистон мебошад, ки рутбаи генералӣ гирифтааст. Эмомалӣ Раҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон бо имзои як фармон бо Саидвализода Барно Саиднабӣ сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рутбаи махсуси навбатии генерал-майёри милитсия додааст. Тибқи иттилои дафтари матбуоти раисҷумҳури Тоҷикистон бори аввал дар таърихи соҳиби истиқлолии кишвар нахустин зан бо рутбаи баланди генерал-майёри милитсия сазовор дониста шудааст. Инчунин бо фармони раисҷумҳури Тоҷикистон дар арафаи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатӣ ба 37 нафар рутбаҳои баланди генералӣ дода шуданд. Дафтари матбуоти раисҷумҳури Тоҷикистон мегӯяд ба 37 нафар роҳбарону намояндагони мақомоти қудратӣ, низомӣ, амниятӣ ва судии кишвар рутбаҳои навбатии махсуси генерал-полковники милитсия, генерал-лейтенанти адлия, генерал-майёри адлия, генерал-лейтенант, генерал-майёр, рутбаи дараҷаи мушовирии давлатии адлия дараҷаи 3, генерал-майёри милитсия, генерал-майёри хизматии дохилӣ ва генерал-майёри хадамотии гумрук супорида шуданд.